салом алайкум, хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. бародарои азиз, айни ҳол чӣ хеле ки шумо мебинед, ман дар автовокзали Котельники қарор дорам. Автобус аз шаҳри Душанбе омад ба автовокзали Котельники, расид соҳ саломат. нафароe ки сафар кардан омадан расидан ва ногуфта намона ки бениҳоят зиёд дар WhatsApp менависанд ки рейсои автобус ай Тоҷикистон кадом рӯзоҳай ва нархиш чанд сумай. ҳар ҳафта рӯзои Душанбе ва панҷшанбе аз Тоҷикистон рейс мешавад ба Федератсияи Россия. нархи билети автобус 1500 сомон аст. аз шаҳри Кулоб соати 8 саҳар ва аз шаҳри Бохтар соати 11 саҳар ва аз шаҳри Душанбе пас ай абед мешавад соати 2. барои харидорӣ кардани билети автобус метавонед рақамҳои болои экранда занг занед ва ҷойи худтонро брон кунед ва ногуфта намона ки ҳар ҳафта рӯзои ҷумъа, бародарои азиз, дар авиакассаи Ройгон Авиа билетҳои самолёт аксия. пеш аз оне ки шумо занг мезанед барои харидорӣ кардани билет, дигар авиакассаҳоро занг занед, пурсен, баъд занг занед, иншоаллоҳи ба нархи дастрас шумо метавонед ки харидории билети самолёт кунед. бачаҳое ки бениҳоят зиёд савол метиҳед ки аблава ғам наметавад дар границаи Тоҷикистон ё ин ки нафарое ки дар границаи Россия мегардонандшон. дар ҳамин саволҳо ҷавоб доданем ки бародарои азиз, ман ягон тағо надорам дар границаи Тоҷикистон ки дар вайкомат кор куна ва нафароеро ки меқапанд ё ки аблава ба хизмат мебаранд. бародаро дар и яъне автобусҳо ҷавоби савол наметиҳанд дар и ва нафароеро ки дар границаи Россия вездошон маҳкамаи мегардонандшон, билети автобус возврат надора. фаромӯш накунем бародарои азиз, ай и тараф вақте ки билетҳои самолёт қимат шуда буд, ширкати Хуҷандтранссервис бетараф набуд ва шуморо дастгирӣ кард. аз Федератсияи Россия сафар кардем ба Тоҷикистон ва айни ҳол аз Тоҷикистон билетҳои самолёт бениҳоят қимат шудагай ва мо кӯшиш кардем ки рейси автобусҳоро зиёд кунем. аз шаҳри Хуҷанд ҳар ҳафта рӯзои сешанбеву ҷумъа рейс ҳастай, нархиш 1500 сомон. иншааллоҳ ширкати Хуҷандтранссервис бетараф нест ва ҳама ҳолатда иншааллоҳ дастгирӣ мекуна. рақамҳои болои экранда саволҳои худтонро метавонед ки дар WhatsApp нависед. кадом саволҳоеда ки ҷавоб надода бошум, бо иншааллоҳ дар WhatsApp ҷавоб мегирем. бародарое ки гап мезанед ки ба автобус наравен, азоб мекашен, рост мегӯед шумо. автобусҳо фақат барои ҳамун мардакҳое ҳастанд ки қуввати автобуса мекунанд. кӯдакҳои майда ба автобус роҳӣ накунед, азоб мекашанд, дилсӯзӣ мекунед. бисёртар комментариҳои қабл менависед ки автобусда нарен, азоб мекашен. рақамҳои карта поёнда ҳастай профилда бародаро метавонед ки 1 рубли партоен, иншааллоҳи дастгирии шумо ҳамун 1 рубли шумоай ва метавонед ки билети самолёт бихарен, дастгирӣ кунед. дастгирӣ дар анаи маълум мешавад, на дар комментария ба автобус нарен ки азоб мекашен. ман медонам ки азоб мекашен, но нархи самолёт 35000 бародарҷон, ай Тоҷикистон то Москвара. ба ҳамин хотир мо кӯшиш мекунем ки ҳадди аққал ба нархи каме поёнтар биёянд кор кунанд ва зиндагишонро пеш баранд. худо ҳар яки шуморо нигаҳбон боша. подписатсияро фаромӯш накунед. канали Ройгон Авиа бо шумо.